мизони андеша. таҳлилу баррасии мавзӯъҳои рӯз аз дидгоҳи коршиносони соҳа. мизони андеша, барномаи таҳлилӣ дар радиои Фарҳанг бо зеваршоҳи Уктамшоҳ. салом шунавандагони азиз, барномаи навбатии мизони андеша аст аз мавҷи радиои Фарҳанг пешниҳодии шумо. дар барномаи навбатӣ вобаста ба аҳамияти баргузории озмуни ҷумҳуриявии илм-фуруғи маърифат ва таваҷҷӯҳи насли наврас ба илму техника суҳбат мекунем. моро ҳамроҳ бошед. дар паёми президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи самтҳои асосии сиёсати дохилӣ ва хориҷии ҷумҳурӣ ки 28 декабри соли 2024 ироа гардид, таъкид карда шуд ки дар 6 сол дар озмуни Тоҷикистон ватани азизи ман 21500 нафар иштирок карда, қариб 500 нафари онҳо соҳиби ҷойҳои якум, дуюм ва сеюм гардиданд. дар озмунҳои дигар аз ҷумла фуруғи субҳи доноӣ китоб аст, илм фуруғи маърифат ва тоҷикон оинаи тарихи миллат низ то имрӯз 2 миллиону 60 ҳазор нафар шаҳрвандони кишвар, хусусан наврасону ҷавонон иштирок карда, қариб 1000 нафар соҳиби шоҳҷоиза, ҷойҳои намунавӣ ва ҷоизаҳои пулӣ гардиданд. озмуни ҷумҳуриявии илм-фуруғи маърифат низ ба монанди озмунҳои ҷумҳуриявии фуруғи субҳи доноӣ китоб аст ва Тоҷикистон ватани азизи ман таҳти назорат ва сарпарастии асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон шурӯъ аз соли 2021 амал менамояд. боиси тазаккур аст ки баргузории озмунҳои мазкур, махсусан озмуни ҷумҳуриявии илм-фуруғи маърифат, дар замони бо суръати кайҳонӣ рушд намудани илму техника саривақтӣ мебошад. ҳадаф ва мақсади он пеш аз ҳама ҳидоят намудани насли ҷавон, донишҷӯёни риштаҳои техникиву технологиро ба омӯхтан ва аз бар намудани илми муосир равона намудан аст. Шерхон Салимзода, мудири кафедраи нерӯҳои электрикии Донишгоҳи техникии Тоҷикистон ба номи Муҳаммад Осимӣ дар ин бора чунин мегӯяд. баъди эълон гардидани озмуни ҷумҳуриявии илм фуруғи маърифат бо баробари дигар озмунҳои ҷумҳуриявӣ, яъне фуруғи субҳи доноӣ Тоҷикистон ватани азизи ман, дар кишвари мо яъне шавқу рағбати хонандагон, донишҷӯён ба ихтироъкорӣ, ба омӯзиши фанҳои дақиқ, риёзӣ ва табиӣ афзуда аст. ин ҳам бошад истифодаи техникаву технологияи нав, компютерҳо ва дигар таҷҳизотҳо барои истифодаи онҳо дар ихтироъкорӣ хеле афзуда аст. аз он ҷумла истифодаи зеҳни сунъӣ, яъне искусственный интеллект низ имрӯзҳо дар Тоҷикистон хеле васеъ паҳн шудааст. умуман дар рафти таълим, дар дигар истеҳсолот ҳама истифодаи технологияи нав хеле рушд кард ки ин ҳам боис шуда метавонад ба гузарондани ҳамин озмун. донишгоҳи техникии Тоҷикистон ба ҳамагон маълум аст ки аввалин донишгоҳи техникии ҷумҳурии Тоҷикистон мебошад ва асосан мутахассисонро дар соҳаи техника, яъне дар соҳаи муҳандисони энергетика, нақлиёт, сохтмон асосан дар донишгоҳи мазкур яъне таълим мегиранд. ва бояд қайд намуд ки дар озмуни ҷумҳуриявии илм фуруғи маърифат ҳамасола аз донишгоҳи техникии Тоҷикистон махсусан дар номинатсияи ихтироъкорӣ ва навоварӣ донишҷӯён, магистрантон ва омӯзгорон, фаъолоно иштирок намуда ҳамасола сазовори ҷойҳои ифтихорӣ мегарданд, яъне ҷойҳои якум, дуюм ва сеюм ҳамасола, яъне дар тӯли 4 соле ки озмун баргузор мегардад, ҳамасола донишҷӯёни мо дар ин номинатсия муваффақанд. 3 солаш ҷои якум дар махсус номинатсияи ихтироъкорӣ дар чи аст? аз донишгоҳи техникӣ аст. бале дар соли 2025 баъзе тағйиру иловаҳо ба низомномаи озмун ворид гардидааст, яъне аз ҷумла ворид гардидани номинатсияи зеҳни сунъӣ, яъне дар зеҳни сунъӣ, истифодаи зеҳни сунъӣ дар ихтироъкорӣ ва дар дигар соҳаҳо ин тақозои замон аст.
яъне бояд қайд намуд ки дар донишгоҳи техникии Тоҷикистон ихтисосҳо марбут ба омӯзиш, яъне мутахассисонро дар соҳаи омӯзиши технологияҳои нав, технологияи иттилоотӣ, барномасозӣ, бехатарии иттилоотӣ ва ғайраҳо махсус факултет таъсис дода шудааст. Мақсад дар он ҷо мутахассисон вобаста ба ин зиёда аз 15 ихтисос омода мекунад. Яъне факултети ТИК ҳаст, яъне ман ҳар як ихтисосша намедонам, лекин мо факултет дорем. Дар донишгоҳи техникӣ факултет ҳаст. Яъне дар донишгоҳи мо асосан аз ҳамун се озмуне ки яъне бо амри президент ба тасвиб расиданд, махсусан диққати бештар ба озмуни илм фуруғи маърифат дода мешавад. Аз ҷумла яъне омодакунии мутахассисони баландихтисоси техникӣ ки умуман дар донишгоҳи техникӣ роҳандозӣ шудааст, яке аз қисматҳои онҳо ин ихтироъкорӣ ва навоварӣ аст. Аз ҷумла мо бояд қайд намоем ки дар донишгоҳи мо факултети технологияи химиявӣ мавҷуд аст, яъне дар дигар номинатсия, яъне аз ҷумла номинатсияи математика, физика, химия ва дигар номинатсияҳо низ донишҷӯён айни замон омода шуда истоданд. Аз ҷумла дар аз фанни физика донишҷӯёни ма аз ҷумла аз факултети энергетикӣ хеле фаъоланд, ҳамасола яъне фаъолона иштирок намуда сазовори ҷойҳои ифтихорӣ мегарданд. Имсол низ дар нақша аст донишҷӯёни мо, магистрантони мо айни замон ба даври аввали озмун омодагӣ дида истоданд. Имкониятҳо дар ин озмун бениҳоят бисёранд, аз он ҷумла ба донишҷӯёне ки дар шӯъбаи шартномавӣ таҳсил мекунанд, дар вақти ғолиб омадан дар ин озмун метавонанд ба гурӯҳи ройгон гузаронида шаванд. Донишҷӯёни хатмкунанда аз ҷумла дар зинаи бакалавр вақте ки сазовори ҷойҳои якум, дуюм, сеюм мегардад, онҳо имконияти идомаи таҳсил дар шӯъбаи магистратураро ройгон ба даст меоранд. Инчунин агар магистрант бошад, яъне барои идомаи таҳсил дар зинаи докторантураи PhD, яъне ба таври ройгон роҳ меёбад. Инчунин бояд қайд намуд ки бевосита ин ғолиб будан ё ки иштирок дар озмун худ дастоварди бузург аст, зеро он ки яъне иштирок худаш як аллакай ғолибият аст. Вақте ки ғолиб шуданд, бо беҳад и фахри донишгоҳ аст, фахри падару модар аст, фахри умуман миллату давлат аст. маврид ба зикр аст ки дар давоми 4 соли баргузории озмуни ҷумҳуриявии илм фуруғи маърифат дар соҳаи инноватсия ва техникаву иттилоотонӣ як қатор лоиҳаҳои нав рӯи кор омаданд ки дар амал татбиқ намудани онҳо ва ба истеҳсолот ба истифода додан ба мақсад мувофиқ аст. ҳотамҷон замонов, ғолиби озмуни ҷумҳуриявии илм фуруғи маърифат, аз муваффақиятҳо ва ихтироъоти худ мегӯяд. ман соли дуюм аст ки дар озмуни ҷумҳуриявии илми фуруғи маърифат иштирок менамоям. соли гузашта ман аз номинатсияи физика ва астрономия иштирок намуда ва дар даври сеюми ин озмун сазовори ҷои сеюм гардидам. ва имсол бошад ман аз номинатсияи ихтироъкорӣ ва навоварӣ иштирок намуда дар даври чорум, яъне даври ҷумҳуриявии ин озмун сазовори ҷои дуюм гардидам. вақти соли гузашта ман дар даври ҷумҳуриявӣ комёб нагардидам. хостам ки ба даст овардани истиқлолияти энергетикии ҷумҳуриямон саҳми худро гузорам ва дар номинатсияи ихтироъкорӣ ва навоварӣ иштирок намуда имсол сазовори ҷои дуюм гардидам дар даври ҷумҳуриявӣ. ва ҳиссиёте ки ҳангоми ғолиби озмун гарdidan маро фаро гирифт ва бо сухан баён кардан ғайриимкон аст, чунки бениҳоят шод гардидам ва инчунин фахр менамоям ки ман дар чунин синни ҷавонӣ диплом бо имзои асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон гардидам. таҷҳизоти пешниҳодкардаи мо ин дастгоҳи шинокунандаи офтобӣ бо таҷҳизоти расади офтоб мебошад ва дастгоҳи ихтироъкардаи мо ва пешниҳоднамудаи мо барои баланд бардоштани самаранокии панелҳои офтобии шинокунанда нигаронида шудааст. Раввал мехостам ки аз фурсати муносиб истифода бурда ба асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон миннатдории худ ва ҷавонони ҳамсинни худро расонам барои ташкил ва баргузор намудани чунин озмунҳои сатҳи баланд ва шаффоф. ман ба ҷавонони ҳамсинну соли худ
худ ва ҷавонони наврасоне ки ба илму техника завқ доранд гуфтанӣ ҳастам ки кӯшиш намоянд ва ҳамеша дар ҷустуҷӯ дар пайгирӣ ва хондани китобҳову таҳқиқот машғул шаванд. Ба ҷавонон гуфтанӣ ҳастам ки ба ин гуна озмунҳо иштирок намоянд ва ҳеҷ гоҳ ба ақиб пас нагарданд ва ҳамеша барои ба идеяҳои худ ба ихтироотҳои худ боварӣ дошта бошанд. Ба ҷавонони наврасоне ки ба ихтироъкорӣ ва навоварӣ машғул шуданӣ ҳастанд гуфтанӣ ҳастам ки сараввал бояд пеш аз ҳама таҳкурсии ихтироъкорӣ ин идея ҳаст ва ҳангоме ки идея ба сари шумо меояд он идеяро бояд таҳқиқ намуд ки дар дигар давлатҳо ё ки дар дигар ҷойҳо оё ҳамин идея ҳаст ё нест ва болои ин ҳама бояд ба идеяи худ ва ихтироъоти худ боварӣ дошт, чунки ҳангоме ки мо низ ба қадамҳои аввалинро гузоштем дар ин самт ва идеяи худро пешниҳод кардем, буданд нафароне ки ҳатто моро масхара карданд ки ин чизи ношуданист, аммо хушбахтона мо муваффақ гардидем ва дорои нахуст патент гардидем ва дар озмуни ҷумҳуриявии илми фурӯғи маърифат ғолиб гардидем. баҳри дар сатҳи баланд баргузор намудан ва ҳавасмандсозии бештари иштирокчиён дар соли 2025 дар озмун номинатсияи нав зеҳни сунъӣ ва барномасозӣ низ илова карда шуда, шумораи ҷойҳо барои ғолибон дар даври ҷумҳуриявӣ аз 132 ҷой ба 156 ҷой зиёд гардид. шерхон салимзода, омӯзгори донишгоҳи техникии тоҷикистон ба номи муҳаммад осимӣ дар идома чунин гуфт: тоҷикистон яке аз давлатҳое ки аз ҷиҳати истеҳсоли энергияи электрикӣ аз ҳисоби манбаъҳои барқароршавандаи энергия дар дунё ҷойи шашумро ишғол менамояд ва чунон ки дар паёми худ соли гузашта пешвои муаззами миллат таъкид доштанд, тоҷикистон бояд то соли 2037 пурра ба кишвари сабз табдил ёбад. яъне ин ҳам бошад, яъне ба пуррагии нерӯи барқ дар ҷумҳурии Тоҷикистон бояд аз ҳисоби манбаъҳои барқароршавандаи энергия бошад, яъне энергияи об, энергияи офтоб, энергияи бод ва ғайраҳо. кори шогирди мо Ҳотамҷон аз он иборат аст ки пешниҳоди он истифодаи васеи манбаъҳои барқароршаванда, яъне истифодаи панелҳои офтобӣ дар шароити ҷумҳурии Тоҷикистон. чӣ хел ки медонем, дар ҷумҳурии Тоҷикистон 93% масоҳати Тоҷикистонро кӯҳҳо ишғол менамоянд, яъне ҳамворӣ ҷое ки ҳамвор аст кам аст ва на дар ҳама ҷо имконияти гузоштани панелҳои офтобиро дорем. ва пешниҳоди Ҳотамҷон аз он иборат буд ки яъне вай пешниҳод мекунад истифодаи панелҳои офтобӣ дар обанборҳо, яъне дар обанборҳои нерӯгоҳҳои барқии обии ҷумҳурии Тоҷикистон ки зиёда аз 9 та мебошад, 9 обанбори калон, аз ҷумла обанбори нерӯгоҳи барқии обии Қайроқум, обанбори нерӯгоҳи барқии обии Роғун, Норак, Бойғозӣ, Сангтуда 1, Сангтуда 2 ва Сарбанд, яъне барои истеҳсоли нерӯи барқ. бартари он дар чи аст? бартари он дар он аст ки яъне мо заминҳоро ишғол намекунем, яъне аз ҷиҳати экологӣ гирем, вақте ки замин дар болоиш панели офтоб мебошад ва аллакай самаранокии он кам мешавад. вақте ки дар болои об мегузорем онро, ин як ҷиҳати истифодаи ками заминҳо ба панелҳои офтобӣ бошад. аз нигоҳи дигар ин кори якҷояи онҳо бо нерӯгоҳи барқии обӣ хеле хуб аст. аз кадом нуқтаи назар? аз нуқтаи назари оне ки вақте ки дар обанбор панели офтобӣ бошад, зерисгоҳи барқӣ сохтан зарурат надорад. аллакай зерисгоҳе ки дар ҳамун нерӯгоҳи барқии обӣ ҳаст, мо истифода мебарем. ва дуюм бартарӣ дар он аст ки рӯзона вақте ки офтоб ҳаст, мо пуррагӣ аз энергияи офтоб истифода мебарем ва ин имконият медиҳад ки рӯзона мо обро дар обанбор нигоҳ дорем, яъне сарфи обро дар нерӯгоҳи барқии обӣ кам намуда аз панелҳои офтобӣ истифода барем. ва шабона вақте ки аллакай офтоб нест, панелҳои офтобӣ нерӯ намедиҳанд, мо обе ки рӯзона мақсад захира намудем истифода бурда дар шабона истеҳсоли нерӯи барқро зиёдтар намоем. ва яъне хусусияти фарқкунандаи кори Замонов дар он буд ки пешниҳоди вай панелҳои офтобӣ яъне самтгиранд. самтгир ба кадом маъно? яъне вақте ки офтоб мебарояд аз ин тараф, рӯзона вақте ки офтоб самти худро дигар мекунад, ҷойгиршавишро дигар мекунад, панелҳои офтобӣ низ ба ҳамсамти
ҳамун офтоб мераванд. Ин коэффициенти кори фоиданоки панелҳои офтобиро зиёд мекунад. Зеро ки чӣ қадар нури офтоб агар ба панелҳои офтобӣ перпендикуляр рафтанд, ҳамон қадар коэффициенти кори фоиданоки ҳамон панелҳо зиёдтар мегардад. Истифода кардани он мо албатта метавонем ва ҳамаи ҳисобҳо, ҳамаи ҳамчун объекти тадқиқот дар вақти гузарондани корҳои илмии тадқиқотӣ ҳамин самт, ҳамчун объекти тадқиқотӣ мо обанбори нерӯҳои барқи обии Қайроқумро гирифта будем. Яъне ҳамаи ҳисобҳо аз тарафи Хотамҷон гузаронида шудааст ва имконият медиҳад ки фақат мо бояд маблағгузорӣ, яъне инвеститсия ба ниёз дорем. Яъне дар ин ҷо вазорати энергетика ва захираҳои об, ҷамъияти саҳомии кушодаи барқи тоҷик дар якҷоягӣ бояд кор карда. Ҳамин чиз и татбиқшаванда аст. Дар кишварҳои дигар ҳамин таҷриба ҳаст. Дар кишварҳои пешрафта ҳамин таҷриба аз он ҷумла дар Индонезия, Малайзия, дар дигар давлатҳои пешрафта ҳамин таҷрибаро кардагианд. Яъне фақат ҷиҳати фарқкунандаи тадқиқоти шогирди мо дар он буд ки вай олоти самтгир дошт, яъне ба самти офтоб ҳаракат мекард. Ягона фарқкунандаш ҳамин умуман истифодаи панелҳои офтобӣ дар обанбор ин ҳаст. ин чиз дар кишварҳои дигар аллакай бар роҳ мондагианд ва муваффақ ҳам шудаги ҳастанд дар ин самт. Ман боварӣ дорам ки дар вақти пайдо намудани сармоягузор мо метавонем обанборҳои нерӯҳои барқи обие ки дар ҷумҳурии Тоҷикистон фаъолият мекунанд ҳаминро татбиқ намоем. баргузории озмуни ҷумҳуриявии илмфуруғи маърифат таи солҳои 2021-2024 нишон дод ки миёни ҷавонону наврасони кишвар таваҷҷӯҳ ба омӯзиши илмҳои риёзӣ дақиқ ва табиӣ ба маротиб зиёд гардида замина барои дарёфт ва тарбия намудани мутахассисони баландихтисоси муҳандисию техникӣ гардидааст. дар воқеъ мақсади асосии озмун низ рушди тафаккури техникӣ, тарғиби ҷаҳонбинии илмӣ, дастрасӣ пайдо кардан ба техникаву технологияҳо, тавсеаи ихтироъкорӣ ва навоварӣ, пайванди илм бо истеҳсолот, ҷалби бештари хонандагону донишҷӯён ва дигар қишрҳои ҷомеа ба омӯзиши фанҳои риёзӣ дақиқ ва табиӣ, ҳамчунин дарёфт ва муаррифии истеъдодҳои нав дар ин самтҳо мебошад. шунавандагони гиромӣ, инҷо барномаи мизони андеша аз радиои Фарҳанг ба анҷом мерасад. муаллифи барнома бо шумо будам Зеваршоҳи Уктамшоҳ. шумо метавонед барномаи моро тариқи сомонаи расмии радиои Фарҳанг cw.farhangfm.tj ва ҳамчунин аз саҳифаҳои мо дар шабакаҳои иҷтимоии YouTube ва Facebook низ пайгирӣ намоед. تاجیکستان دوست دارم، ای گلستان بلبلستان، ای دلستان دوست دارم. تاجیکستان دوست دارم، ای گلستان بلبلستان، ای دلستان دوست دارم. تاجیکستان مهر تو چون مادرم، در سوزی آوایم، در سرودم، در صدایم، در سراپایم. زین جهان سر تا به پایی تو بنامم است. تاج دارم صاحبی فرهنگ والایم. تاجیکستان دوست دارم، ای گلستان بلبلستان، ای دلستان دوست دارم. تاجیکستان ای کوهستانی پر از
گنج و فقیری من آرزو دارم که دارا بینمد روزه زیب تخت و تاج تاریخ نیاگانم با سمرقند و بخارا بینمد روزه دشمنت را تیر روز و سرنگون خواهم بازو گویم گر بیا زنده بردارم تاجیکستان دوست دارم ای گلستان بلبلستان ای دلستان دوست دارم تاجیکستان دوست دارم ای گلستان بلبلستان ای دلستان دوست دارم تاجیکستان دوست دارم ای گلستان بلبلستان ای دلستان دوست دارم تاجیکستان دوست دارم ای گلستان